ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдом мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки сураттои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии сарбаладорон қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. номи ҳозираш ноҳияи Ҷайҳун мешад, деҳаи Махсум Қулӣ. Амихел маълумот астае, дигарша пурра карда мегирен. Обшим 12 сотих замин астае ки ду дар хона кардаги астае. Якта калидор хона, якташ 2/3 астае, 2/3 ва яктагаш 3/6 бардор аст ки ду дар хона коробкае. болош пӯшондаги астае. ҳамин хонаро метавонед ки ремонт карда, шикатур карда, свек завода зиндагӣ кунед. дар инҷа об свечам дора, мега ҳуҷҷатҳои хона 100% бардор аст ки срочно мефурӯша, мега бо нархи арзон 43000 сомонӣ. ҳамин хона рост гап клиентош аст, не ки хонара камтар нархошон туғрилаги бо арзонтар карда срочно сум дар кора, мега 43000 сомонӣ. боз муомила ки 12 сотих заминае. ин хел дар нархҳо датунад, яъне ки хона ёфта хина кадомитон ки мехарен марҳамат срочно мега рақамошон кор мекуна. имо ватсапаш 100% ҳастае. марҳамат дигар маълумота гиред. квартираи фурӯши навбатӣ аз сарбаладорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт дар райони Зарафшон гуфтагӣ астае. соҳибшон доми 4 ошинае ки дар чорумаш қарор дорад. дӯстони азиз, духонага квартира дар чорум ошина 41 квадрати метр. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, ҳамаш қоидави ремонти замонавӣ кардагиае. бо нархи 250000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд савдо ва муомила дорад. дар чорум ошина духонага 41 квадрати метр. срочно мега сум дар кора бо арзонтар карда метие. марҳамат дар райони Зарафшон аст. метавонед ки дигар маълумота гирен. шумо агар хали квартира фурӯшӣ, хонаи замин ки замини холӣ, мошин, мағоза, ягон техника дошта бошед, дӯстони азиз, метавонед ки маълумот ва суратша дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайк камонед ва навори моро падлиса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигии сарбаладорон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар ҷамоати Чоргул гуфтагӣ астае. соҳибшон яъне ки Гулафшон 2 ҷамоати Чоргул. обшим 5 сотих замин астае ки 4 хона фундаментош рехтагӣ тайёра, фундаментҳои баланд, ошхона баняшам ҳастае. 5 сотих замин мега ҳамаш 100% мега об светам дорад. бо нархи 60000 сомонӣ. ноҳияи Ёвон ҷамоати Чоргул, яъне ки Гулафшон 2. кадоме ки харидора мега бо арзон мекунад, мега 6000 сомонӣ аст нархуш. савдо ҳам дорад. марҳамат дӯстони, агар заминхар ки бошед аз ноҳияи Ёвон, марҳамат метавонед аз рақамошон бо аз ҳамин рақамҳо маълумоти пурраша гиред, фақат одамони харидор да. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва навори моро дар ватсаби мотон падлиса кунед. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аз сарбаладорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ астае. Маяковский пеши литсей гуфтагӣ аз сарбаладорон, яъне ки пушти литсей. якхонага квартира астае дар сеюм ошина қарор дорад. квадратча нагуфтад, дӯстони азиз, яъне ки ҳисоб карда натонистанд, намедорад, яъне квадратча номаълум мега биан аз пеш бинанд. якхонага, яъне ки дарунаш калон астае ошхона, баня, кухни, термис ва ремонти замонавӣ кардагиае. хона мегад ҳамаш қоидаи фақат медорад зиндагӣ мекунед. бо нархи 271000 сомонӣ. боз савдо ва муомила дозад ки райони Сино, Маяковский, яъне ки возили литсей гуфтагӣ астае. соҳибшон ба кадоми шумо агар маълумотош ки фаҳмо ки набошад, марҳамат тамос гирен, пурра карда аз соҳибашон гирен. бо арзон мешавад, мега соҳибшон. шумо агар хали чизои реклама дошта бошед, хона, замин, квартира, марҳамат роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем.
Хонахои Фуруши назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода яъне ки Регарда мешавад дар кӯчаи Туйчев гуфтага аст аз роҳи калон мегӯяд наздик яъне ки роҳи калони аму сентри Регарда қариб мега соҳибшон обшим 2 сотиқ замин аст 4 дар хона кардагӣ тайёр якта калиддор ошхона бания ҳамаш аст кухни ванна ёш дар дуруни хона ҳаст об мега пастяни ҳаста мега агарот ҳам дура мега хай майдатар дӯстонест ки срочно мефурӯша мега бо нархи 300,000 сомонӣ хонаҳо ремонти беҳтарин дорад гирди хона полни худ маҳкам проектҳои суд астаа ба кадоми шумо дӯстони аз шаҳри Туру яъне ки Регар ҳамин хел хона дар кур аст хонаи заминӣ маърамат ки бештар маълумото пураша аз соҳибашон гирем маълумотҳои дигарша ба шумо мефаҳмонам маърамат худтон занг занед бо бештар маълумотша гирем квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар политехникум гуфтагӣ аст соҳибшон аз политехникум мега як 500 метр болотар мега яъне каничкаи автобусо мега дӯстони азиз ҳамин хел маълумот аст духонага квартира аст дар 5-ум ошона қарор дорад 53 квадрати метре ки обсве дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термис дорад доми 6 ошона ки дар 5-умаш қарор дорад духонага квартира бо нархи 280,000 сомонӣ ки дӯстони азиз дуруни хонаҳо калон аст ки дар тирезаи пластикӣ ремонти замонавӣ 53 квадрати метр кадоме ки мегӯяд агар харидори аниқ бошад боз муомила ва савдои хуб дорад дар политехникум маърамат дӯстони азиз маълумотои бештарша метавонед аз рақамҳои поёмда худатон гиред Хонахои Фуруши назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Зарафшон гуфтага аст ай сентри Зарафшон яъне ки аз раи калон 1.5 километр мегӯяд камтар дарунтар мегӯяд ҷойгир обшим 8 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр ки обсвет пастяни аст ошхона бания кухни дегдохона падвал дорад дар ахрони навниҳола шуда ки то раҳи калони асосира мегӯяд 1.5 километр роҳи аста мегӯяд дар инҷа уже одамо зидагиранд ҷои соза мегӯяд бо нархи 270,000 сомонӣ фурӯхта мешавад боз муомила ва савдо ҳам дорад гирди хона полни худ маҳкам ҳамаи шароитош муҳайя аст ки кухни бания дегдонхона ҷои оғил ҳамаш ҳаст обсвет дорад дарахт парахт гул ҳамаш шинодагӣ дӯстон агар ба шумо ягон маълумотш ки фаҳмо ки набошад маърамат метавонед ки дигар маълумотша гиред хона дар шаҳри Душанбе аст аз шумо хоҳиш дорем ки лайки бепултон намонед ва ҳамин имконият дошта бошед навори моро дар ватсап имотон ҳамин силкаша подписа кардед хеле кори хуб мешид квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст Маяковский пушти мактаби 37 срочно квартира мегӯяд фурӯхта мешавад квартира яъне ки духонага аст дар 4-ум ошона қарор дорад 48 квадрати метр ки доми кирпичина мега дар 4-ум ошона духонага 48 квадрати метр обсве дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термис ҳамаш қоидавӣ пеши мактаб садик мағоза ҳамаш ҳаст ремонти нави беҳтарӣ кардага мега соҳибшон кадоме ки харидори конкрет най аз 270,000 сомонӣ боз савдо дорад 270,000 сомонӣ наличи кадоме ки агар мегирам мега бо арзонтар када метием маърамат хай бо дигар маълумотша аз худашон гиред Хонахои Фуруши назди ҳавлигӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор яъне ки дача аст қарор дорад дар шаҳри Ҳисор аз ҳамин қалъаи Ҳисор мега як 6 километр мега поёнтар аст яъне ки деҳаи Сумбула обшим 6 сотиқ замин аст дӯстон ки ду дар хона кардагӣ тайёр обсве дорад ошхона бания веранд кухни ҳаммом даже бассейна дорад дарахтони мевадиҳанда ва гулҳо рӯи ҳавли стяжка гирди хона полни худ маҳкам пеши дача мега пеши дарё мега дарёи куфарниҳон аз қалъа 6 километр поёнтар бардуни азиз срочно мефурӯша мега бо нархи 150,000 сомонӣ яъне ки дачиния хайбо худтон аниқада мегирен ҳамаш қоида 150,000 сомонӣ бо хай маълумотш агар ягон ҷош хато боша бо худтон аниқада мегирен маърамат аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва навори моро подписа кунед
квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне ки шаҳри қурғонтепа дар ламаноста. Сехонага квартира аст бародарон, дар якум ошина қарор дорад. 53 квадрати метр ки обсвей дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, ҳамаш қоидави, телевизор, холодильник, кухни гарнитур, спальни гарнитур, духовка, микроволновка, яъне ки кондиционер ҳамаш ҳаст. Ремонти замонавӣ бо ҳамаи чизи чораш мега, доми кирпичнай, чизе ки дар ҳами хона аст, стиральни машина, термиз ҳамаш қатишон метия мега соҳибшон. Кухни пухни ҳамаш сатвор ремонтчам беҳтаринай, доми кирпичнай, лаби роҳ да мега. Бо нархи 285 000 сомонӣ. Боз камтар дигар муомила ва савдои худ сехонага квартира бадоз 53 квадрати метр. ба кадом бардоне ки аз шаҳри бохтар ҳами хе квартира ки лозим аст, марамат тамос гирен, пурра када дигар маълумотоша аз соҳибашон гирен. шумо агарам харид дошта бошед рекламада марамат роҳӣ кунед, фурӯш рекламада албатта мемонед. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар 12 микрорайонда қарор дорад. Якхонага квартира бародарон неки духонагаш кадагиан дар 5 ошина қарор дорад. доми 17 ошина аст, дар 5-умаш 38 квадрати метр ки обсвей дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз ҳамаш ҳастай. пеши остановка мега мағозаи хуршед, яъне ки магазини амид, ҳамин хел чизо, плашадкаи детский ва мактаб мега дар пешаш ҳастай. хоб дӯстон хай кадомиша ки нафар аз шаҳри хуҷанди бостонӣ аст, дигар маълумотоша аз соҳибашон мегиред бо нархи 185 000 сомонӣ. боз муомила дора мега, ҳами як дона сурат дошта, ҳами суратша пешниҳод кардагиа духонага кадагиай. кадомто ки маҳқул када бошед марамат занг занед, бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. аз шумо танҳо хоҳиш наминае ки лайктона монед дареқ надоред ва навори моро дар ватсапи мотон подписа кунед, хеле кори хуб мешавад. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри кулоб дар 10 микрорайон гуфтагӣ аст дӯстони азиз ки яъне ки райони шоҳин мешавад. ҳамин хел маълумот астай. сехонага квартира астай, дар 4 ошина қарор дорад. 68 квадрати метр ки 10 микрорайон гуфтагӣ астай. сехонага квартира 4 ошина 68 квадрати метр. обсвей дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз ҳастай. ремонти хона барои зиндагӣ 100% мешавад. бо нархи 240 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомила дорад. дӯстоне ки аз шаҳри кулоб ҳама хел квартираҳо суроғ карда буданд, ина ба шумо вариантҳои хуб 240 000 сомон сехонага квартира боз савдо дорад. марамат рақамошон мондага аст, метавонед ки пурра карда дигар маълумотша аз соҳиби ҳамин квартира гирен. шумо агарам хали квартираи фурӯшии хонаи заминӣ ки замини холӣ, мағоза, мошин, ягон техника дошта бошед барои фурӯхтан, метавонед ки сурат ва маълумотша роҳӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мемонем дӯстони азиз. то видеои оянда 12 хона буд пешкаштон кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.